ассалому алайкум дӯстони азизу арҷманд, якояки шумоёнро ба канали хеш хушомадед гуфта мо тасмим гирифтем имрӯз баҳри шумоён хабарҳои наву тозатаринро аввалин шуда пешниҳод карда бошем. пас бо барномаҳои мо буданро фаромӯш насозед. мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати имрӯзаи хабарҳо. русия ба муҳоҷирон имкон дод ки бе убури марз муҳлати будубошашонро тамдид кунанд. муҳоҷирони меҳнатӣ метавонанд барои гирифтани патентҳои нав бидуни тарк кардани қаламрави Федератсияи Русия ва бидуни ба ҷавобгарии маъмурӣ барои вайрон кардани муҳлати пешниҳоди аризаҳои дахлдор муроҷиат кунанд. русия ба муҳоҷирони корӣ иҷозат додааст ки бе убури марзи давлатӣ муҳлати будубошашонро дар дохил тамдид намоянд. дар ин бора вазорати корҳои дохилии Русия иттилоъ дода тартиби тамдиди муҳлати будубоши муваққатии шаҳрвандони хориҷиро дар қаламрави худ интишор намудааст. дар иттилоъияи вазорати корҳои дохилӣ гуфта мешавад бо мақсади таъмин намудани ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон, инчунин бо дар назардошти вазъи вобаста ба паҳншавии сирояти нави коронавирус, шаҳрвандони хориҷӣ метавонанд аз 19 марти соли 2020 муҳлати будубоши муваққатии худро дар Федератсияи Русия тамдид намоянд. манбаъ мегӯяд муҳоҷирон бояд ба наздиктарин маҳалли воқеии будубоши худ мақомоти минтақавии вазорати корҳои дохилии Русия бо ариза дар шакли озод муроҷиат кунанд. шаҳрвандоне ки дар асоси раводид ба Русия омаданд, новобаста аз мақсади ворид шудан ба Русия муҳлати эътибори он тамдид карда мешавад. агар муҳлати раводид аллакай тамом шуда бошад, муҳлати будубоши муваққатии онҳо низ тамдид карда мешавад, гуфтааст вазорати корҳои дохилии Русия. ҳамчунин гуфта мешавад шаҳрвандоне ки бо тартиби бераводид ба Русия омаданд, муҳлати будубоши онҳо низ тамдид карда мешавад, аз ҷумла агар муҳлаташ ба охир расида бошад ҳам тамдид мешавад. гуфта мешавад қабули ариза оид ба додани иҷозат барои ҷалб ва истифодаи коргарони хориҷӣ ва иҷозатномаҳои корӣ барои шаҳрвандони хориҷӣ ки дар Федератсияи Русия истиқомат мекунанд дубора оғоз мегардад. ғайр аз он муҳоҷирони меҳнатӣ метавонанд барои гирифтани патентҳои нав бидуни тарк кардани қаламрави Федератсияи Русия ва бидуни ба ҷавобгарии маъмурӣ барои вайрон кардани муҳлати пешниҳоди аризаҳои дахлдор муроҷиат кунанд, афзудааст манбаъ. вазорати корҳои дохилии Русия ҳамчунин мегӯяд ба шаҳрвандони хориҷие ки дар Русия дар асоси иҷозатномаи истиқоматии муваққатӣ ё иҷозат барои иқомат зиндагӣ мекунанд, дар ҳолати ба анҷом расидани муҳлати амали ҳуҷҷати дода шуда муҳлати он тамдид карда мешавад. хуб, тамошобинони азизу арҷманд, инак расидем ба фарҷоми барномаи имрӯзаи худ. агар воқеан ҳам хабару гузоришҳои мо баҳри шумо писанд омаданд, пас гузоштани лайкро фаромӯш насозед. дастгирии шумо ҳамеша пешравии мо аст. бо мо буданро фаромӯш насозед.